ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи таҷ ММА қарор доред ва мо барои шумо обзори ҷанги Муҳаммад Хейбатӣ ва Арби Эмиевро бо забони тоҷикӣ пешкаш мекунем. дар ягон ҷо ба ҳузур шуда лайкро зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. дар турнири навбатӣ ташкил кардаи ташкилоти Наша Дела дар ҷанги асосии бегоҳ муҳорибаи ду ҷангори варзиши поп ММА Муҳаммад Хейбатӣ, ки бо лақаби персидский дагестанец ё ин ки перс машҳур аст, бо ҷангори чечени табор Арби Эмиев муҳориба баргузор кард. мо пресс-конференсия ва маросими рӯбарӯ вохӯрдани ҷангаваронро чанд рӯз пеш бо забони тоҷикӣ пешкаш карда будем. агар шумо тамошо накарда бошед, аз ссилкаи дар экран пайдошуда ё ин ки аз ссилкаи таги ҳамин видео даромада ба пуррагӣ тамошо кунед. ҳозир бошад мегузарем ба абзори ҷанг. ҳар кадоме аз ин ҷангаварон бо шуғли дӯстдоштаи худ ё ин ки маҳсулоти писандидаи худ ба майдон баромаданд. сараввал Арби Эмиев, ки қаҳваро дӯст медорад, дар ҳолати ба майдон баромадан дар даст қаҳва ба майдон баромад. Муҳаммад Хейбатӣ бошад маҳсулоти худ, яъне пистаҳои персро ба намоиш гузошта ба майдон баромад. хотиррасон мекунам, ки Арби Эмиев дар ташкилоти Наша Дела аввалин маротиба ба майдон баромад. аз ҳамин хотир рекорди ӯ дар ин ташкилот 0-0 мебошад. Арби 30 сола мебошад, қадаш 1 м 77 сантиметр аст, вазнаш бошад 76 килограммро ташкил медиҳад. Муҳаммад Хейбатӣ зодаи Эронзамин мебошад ва аз ҳамин хотир ӯ дар ин муҳориба зери парчами Эрон ба майдон баромад. Муҳаммад Хейбатӣ 26 сола мебошад, қадаш 1 м 75 сантиметр аст, вазнаш бошад 77 килограмм мебошад. ин муҳорибаро Александр Сидорин доварӣ кард. раунди аввал. дар раунди аввал Муҳаммад бо дасти рости худ зарба зад. пас аз он ӯ ҳаракат мекард, ки аввалин шуда кор кунад. дар қоида ин муҳориба ҳолати партер иҷоза дода нашуда буд. аз ҳамин хотир Муҳаммад ҳаракат мекард, ки Арбиро ба замин афтонад ва муҳорибаро дар замин идома диҳад. дар 50 сонияи раунди аввал Муҳаммад бо як суръати баланд ба рӯу шиками Арби зарба зад. пас аз ин ҷангаварон якҷоя ҳаракат мекарданд, ки ба ҳамдигар зарба зананд, аммо то охири раунди якум камфаъол буданд ва ҳамин тавр раунди якум ба охир расид. раунди дуюм. раунди дуюм аллакай бо зарбаҳои ҷолибу диданӣ аз тарафи Муҳаммад Хейбатӣ оғоз шуд. пас аз ин бошад Арби Эмиев бо дасти чапи худ як зарбаи олиро иҷро кард, ки Муҳаммад қариб аз по меафтид. Муҳаммад дар ҷавоб як-ду зарба зад, аммо Арби аз ин зарбаҳо худро эҳтиёт мекард. аммо боз дар як ҳолати дигар Арби Эмиев ин дафъа бо дасти рости худ ба рӯи пер зарба зад, ки Муҳаммад аз по афтид, аммо пас аз афтидани рақиб дар ин ҷо зарба задан манъ шуда буд, чунки муҳорибаи инҳо аз рӯи қоидаи бокс баргузор мешуд. дар сонияи 20-уми раунди дуюм бошад аллакай Муҳаммад ба рӯи Арби зарба зад ва ҳамин тавр раунди дуюм низ ба охир расид. раунди сеюм. раунди финалӣ. дар раунди сеюм бекфист, яъне зарба бо тобиш аз ҷониби пер сурат гирифт, аммо ин усул номувофиқ анҷом ёфт. аммо дар як дақиқа мондани раунди сеюм Муҳаммад бо муваффақ бо дасти рости худ бо боварӣ ба рӯи Арби зарба зад. пас аз ин дар раунди сеюм дигар ягон гуна лаҳзаи ҳассос ва олӣ аз тарафи ҷангаварон дида намешуд ва ҳамин тавр раунди финалӣ низ ба анҷом расид. ҳамин тавр дар ин муҳориба бо қарори яковозаи доварон Муҳаммад Хейбатӣ бо лақаби персидский дагестанец ғалабаро ба даст овард. аммо ҳангоми суханронӣ Арби Эмиев камтар ғазабнок шуда дар микрофон ҳақорат карданро сар кард ва мегуфт, ки ман ӯро ба нокдаун равон кардам. чаро шумо ғалабаро ба ӯ додед? ман чемпионам, ба ман фарқе надорад. ҳамчунин Муҳаммад Хейбатӣ низ баъд аз ғалаба сухан кард. суханҳои перс. ба ҳама ассалому алайкум. ман мехостам бо Арби низ суҳбат кунам, аммо ӯ хафа шуду рафт. албатта раунди якум ман ғалаба кардам. раунди дуюм ман медонам бохтам, аммо раунди сеюм ман аниқ ғалаба кардам. миннатдории худамро ба мураббии худ, ба бародари худ Ашкан баён мекунам. ҳамчунин Муҳаммад Хейбатӣ боз дар охир бо забони форсӣ низ сухан кард. همه فارسا سلامت باشی. امیدوارم که همیشه شاد و خوش و پیروز و سلامت باشی. من از ایران اومدم، پرچم همه فارسی ها رو میگیرم بالا. хуб дӯстон, ин буд абзори ҷанги Муҳаммад бо Арби Эмиев. ба шабакаи мо обуна шавед ва ҳамеша зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён карданро фаромӯш накунед, чунки ҳамавақт хабарҳои ҷолибро мо пешкаши шумо мегардонем. раҳмат, ки видеоролика то охирша тамошо кардем. то видеоролики навбатӣ, хайр.